ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктои мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, сеюм микрорайон, секомната квартира дар чорум ошона қарор дорад. 90 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. об ва светаш доимӣ аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. документош 100% аст. нархаш 278 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигзоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, тарафҳои воени Городок. 3 сотиқ заминай, хона дошонага, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. як подвали калон дорад. дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. гирдаш маҳкам аст. нархаш 950 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, дукомната квартира дар 5 ошона қарор дорад. 54 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. хонаро бо чизи чораш фавран фурӯхта мешавад. нархаш 143 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. дарвозаи калон ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. 4 сотиқ заминай, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. гирдаш маҳкам аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздики вокзали Бохтар. нархаш 295 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам
мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12 микрорайон, дукомнатаа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянӣ мебошад. документаш 100% аст. хонаро срочно бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарафшон, дукомнатаа квартира дар 10 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр, новостройка аст. доми 12 ошонага. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. дар наздикии роҳи калон. нархаш 365 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. айгуҷо хона ёем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикро шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро поделиться кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд бировардан мегирем. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро поделиться мекунед. раҳмат бародаро. ин вақт дастгирӣ кунед, мо ҳар рӯз видеоҳоро бировардан мегирем. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.